салом алейкум. Мегзарем бо ҳамроҳии шумо ба дарси навбатӣ ва мо мегзарем аз машқи 129. Ниё кунед, дар машқи 129 чӣ гуфта шудааст? Мактабача ҳангоми кушондани бор бо қувваи F баробари 30 ньютон кори А баробари 300 ҷоулро иҷро кард. Кӯчиши борро ҳисоб кунед. Кунҷи ба айни самти қувва ва самти кӯчишро ба эътибор нагиред. Хуб, мо менависем дода шудааст на F баробари 300 ньютон мебошад ва А баробари, яъне ки кор баробари 300 ҷоул аст, яъне ки воҳиди кор ин ҷоул мебошад ва мо медонем ки А баробари F зарби S ҳаст, яъне ки S кӯчиш мебошад ва дар ин ҷо мо бояд кӯчишро ёбем. Агар кӯчишро ёбем, мешавад S баробари А тақсими F. хуб, ва дар ин ҷо мемонем А 300 мебошад ва F баробари 30 аст. Яъне ки ман дар ин ҷо 300 ньютон нависидам, хато 30 ньютон аст. Хуб, 30 ньютон аст, 30-ро мемонем ва баробар 1 ба 1 ихтисор мешавад, мемонад 30 тақсими 10, 30 тақсими 3 ин баробари 10 аст. Хуб, 10 метр. Ва ҷавоби А-ро бо ҳамроҳии шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегзарем ба машқи 130. ҳангоми аз чои чуқурияш 5 метр бардоштани сатили обдор одам кори 500 ҷоулро иҷро кард, яъне ки А баробари чанд аст? А баробари 500 ҷоул мебошад. Ва массаи об чӣ қадар аст? Шитоби афтиши озодро Ж баробари 10 метр тақсими сония квадрат гиред. Хуб, мо гуфтем ки А баробари F зарби S ҳаст ва дар ин ҷо бояд мо чиро ёбем? Массаи обро ёбем. Хуб, массаи обро агар мо ёфтанӣ бошем, агар F баробари ба мо чӣ аст? М зарби шитоби афтиши озод аст ва зарби S мешавад, яъне ки мж ин F аст. Хуб, дар ин ҷо мо бояд бо ҳамроҳии шумо чӣ кунем? Массаи обро ёбем ва массаи об бошад агар М аст. Мро агар аз ин ҷо мо ёбем, мешавад М баробари А тақсими Ж зарби S. хуб, Аи мо ба 500 баробар аст ва Ж мо ба 10, С мо бошад агар ба 5 ва ин мешавад 50 дар махраҷ ва дар сура бошад агар 500 тақсими 50 ин мешавад 10 килограмм. Хуб, 10 килограмм ва 10 килограмм ин ҷавоби С мебошад. Мо бо ҳамроҳии шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 131. Дар замин сандуқи массааш М баробари 10 килограмм истода аст. М баробари 10 килограмм истода аст. Барои ба баландии H баробари 2 метр бардоштани сандуқ одам чӣ қадар корро бояд иҷро кунад? Шитоби афтиши озодро Ж баробари 10 метр тақсими сония гиред. Жро мо бо ҳамроҳии шумо аз ёд медонем ва дар ин ҷо низ мо чунин формуларо истифода мебарем. А баробари МЖ зарби С. Хуб, дар ин ҷо бошад агар мо чиро ёбем? Бояд мо корро ёбем. Хуб, чӣ қадар корро бояд иҷро кунад? Массаро медонем 10 килограмм, шитоби афтиши озод 10 ва H баробари 2 метр аст. 10 кара 10 100 ва 100 зарби 2 ин мешавад 200 ҷоул ва 200 ҷоул ин ҷавоби С аст. Мо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем бо ҳамроҳии шумо. 132. ба машқи 132 мегзарем. Одам аз чоҳ сатили обдори массааш 8 килограммро бардошта кори 400 ҷоулро иҷро кард. Чуқурии чоҳ чӣ қадар аст? Шитоби афтиши озод чунин аст. Массаи симтаноб ва сатили холиро ба назар нагиред. Хуб, мо дорем боз ҳамин формула А баробари МЖ зарби S ё А баробари F зарби S. Хуб, дар ин ҷо бошад агар мо ин формуларо истифода мебарем, чуқурии чоҳро ёфтан лозим аст, яъне ки Sро. Дар ин ҷо бошад агар мо метавонем ки низ Hро ёбем, яъне ки баландӣ. Хуб, ва дар ин ҷо бошад H баробари А тақсими чӣ мешавад? М зарби Ж. Хуб, дар ин ҷо бошад агар Аи мо ба 400 ҷоул баробар аст. хуб, ва Ми мо ба 8 ва шитоби афтиши озод ба 10. 80 мешавад тақсими чанд? Тақсими дар махраҷ ва 400 мешавад, яъне ки чин мешавад тақсими 8. 8 кара 5 бо ҳамроҳии шумо мешавад чанд? Чил, яъне ки 5 метр. Хуб,
5 метр дорем ва ҷавоби д-ро мо чикор мекунем, интихоб мекунем. ин буд машқи 132 ва мегузарем ба машқи 133. хуб, машқи 133 мебинем чӣ гуфта шудааст. ҳангоми бо усулҳои гуногун кӯчонидани бори массааш якхела мактабачаҳо дар мавриди якум назар ба мавриди дуюм кори бисёртарро иҷро мекунанд. Сабаб дар чист? Яъне ки сабаб дар он аст ки мо чӣ дорем дар ин ҷо? қувваи соиш зиёд аст дар якум маврид назар ба дуюм маврид, чунки дар дуюм маврид қувваи соиш кам аст. ва мебинем ки дар ин ҷо чӣ гуфта шудааст? Дар мавриди якум соиш байни бор ва роҳ камтар аст. На, дар мавриди якум соиши байни бор ва роҳ зиёдтар аст. хуб, ин ҷавоб туғрӣ мегирад. қувваи вазни бор дар мавриди дуюм зиёдтар? На, вазни бор дар мавриди дуюм зиёдтар аст. На, яъне ки мешавад ҷавоби б. дар 133 машқ мо чӣ кор мекунем? Варианти б-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. хуб, пускаро тӯза мекунем ва мегузарем ба машқи 134. дар машқи 134 омадааст ки самти қувваи муқоимати обро нишон диҳед ки ба заврақи дар оби ором ҳаракаткунанда таъсир мекунад. биёед ин машқро худатон мустақилона иҷро кунед ва дар коммент нависед ҷавобатонро. мегузарем ба машқи 135. машқи 135 самти қувваи муқоимати ҳаворо нишон диҳед ки ба тайёраи дар парвоз буда таъсир мекунад. яъне ки самти муқоимати ҳаво ба ақиб равона аст, яъне ки мешавад фс. хуб, мо ҷавоби аро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. изи. мегузарем ба машқи 136. дар машқи 136 омадааст маълумоти ҷадвалро истифода намуда кори муҳаррики мошинро муайян кунед. яъне ки мо медонем ки тавоноӣ ин баробари а тақсим яъне кор дар як мавриди вақт аст, яъне ки тавоноӣ баробари а тақсими т аст, яъне ки тавоноӣ муттасиби рост аст ба кор ва мутаносиби чап аст ба вақт. мо дар ин ҷо бояд аро ёбем, яъне ки аро агар ёфтем мешавад а баробари н зарби т. хуб, агар аз мошин бошад, агар муҳаррики мошин 60000 ватт, яъне бинед ки воҳиди тавонои ватт мебошад. 60000 ватт зарби мешавад 60 сония. 60 сония зарби 60000 ин мешавад 36 зарби 10 дараҷаи 6 ҷоул. ва дар ин ҷо кадом ҷавоб туғрӣ аст мегирем, яъне ки 3600 ҷоул мешавад ва ё мешавад 3600 ҷоул килоҷоул. хуб, мешавад 3600 килоҷоул. ин буд машқи 136. мегузарем ба машқи 137. мегузарем ба машқи 137. ҳангоми ба суръати 10 метр тақсими сония ҳаракат кардан қувваи кашиши муҳаррики мошин ба 4 килоньютон баробар аст, яъне ки f баробари дар ин ҷо мешавад 4000 ньютон. вақте ки мо дорем суръат v баробари 10 метр тақсими сония. хуб, тавонои муҳаррики мошинро дар ин лаҳза муайян кунед, яъне ки мо бояд nро муайян кунем. хуб, бинед ки мо чӣ дорем? n баробар аст ба a тақсими t. хуб, a тақсими t ҳаст ва агар мо дар ин ҷо кушоем, агар a баробари мешавад f зарби s. хуб, тақсими t. ва бинед ки мо формулаи суръатро дар ин ҷо дарёфт кардем, яъне ки s тақсими t баробари мешавад ба суръат. қувва зарби суръат мешавад ва дар ин ҷо қувва ба мо дода шудааст 4000 ньютон. хуб, ва суръат низ дода шудааст 10 метр тақсими сония. мегузорем ва ҳал мекунем. 4000 ньютон зарби 10 ин мешавад 40 киловатт. хуб, 40 киловатт мешавад ва ин ҷавоб бошад агар дар д ҳаст. д-ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 138. вазнбардор штангаро дар 2 сония бардошта тавонои миёнаашро то 400 ватт вусъат медиҳад. кори иҷро кардаи варзишгарро ҳангоми бардоштани штанга муайян кунед. яъне ки ватти мо, яъне тавонои ҳаст баробари 400. хуб, 400 ватт мешавад. вақт бошад агар 2 сония ҳаст, ба
мо чиро бояд ёбем? Кори иҷрокардаи варзишгаро аро бояд ёбем. А мешавад А баробари чӣ мешавад? N тавонои зарби вақт. Тавонои 400 ватт ва вақт пуштигар 2 сония. Яъне мешавад 800 ҷоул. Хуб, 800 ҷоул пуштигар ин варианти D ҳаст. Варианти D-ро бо шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 139. Вазнбардошт сангаро дар 2 сония бардошта кори 800 ҷоулро иҷро кард. Яъне ки А баробари 800 ҷоул аст, Т баробари 2 сония аст. Тавоноиро ёбед мегӯяд. ӯ тавонои миёнаашро чӣ қадар вусъат медиҳад. Хуб, тавоноиро ёфтан лозим аст. М баробари А тақсими Т мешавад. Хуб, ва 800ро мемонем тақсими 2 ин мешавад 400 ватт. Хуб, 400 ватт. 400 ватт пуштигар дар варианти А ҳаст. Аро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 140. Ба машқи 140 бо ҳамроҳи шумо маълумоти ҷадвалро истифода бурда қувваи кашиши муҳаррики мошинро ёбед. Яъне ки мо чунин масъаларо ҳал карда будем. Хуб, мегузарем ба машқи 141 ва бояд шумо дар коммент нависед ки чанд баромад. Мегузарем ба машқи 141. маълумоти ҷадвалро истифода бурда суръати мошинро ёбед. Яъне ки дар ин ҷо суръати мошинро ёфтан лозим аст. Чӣ хеле ки мо формуларо ёфта будем, нигаред ба ин формула. Мо ин формуларо дорем, яъне ки тавонои боз мешавад баробари F зарби суръат. Яъне ки қувва зарби суръат. Аз ин ҷо боштагар мо бояд V-ро ёбем. Хуб, суръатро. V мешавад баробари тавонои тақсими қувва. Яъне ки тавонои тақсими қувва мешавад суръат. Ва бояд мо аз мошинро ёбем. Аз мошин боштагар тавонои 60000 ватт аст. Дар ин ҷо менависем ва қувваш боштагар 6000. 3 ихтисор мешавад 6 тақсими 6 мемонад ва ин мешавад 10 метр тақсими сония. Ва ин ҷавоб аст дар варианти А. Варианти Аро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 142 ва дар машқи 142 гуфта шудааст ки варзишгари массаш 60 килограмм бо суръати 3 метр тақсими сония медавад. Энергияи кинетикии чӣ қадар аст? Яъне ки мо омадем ба энергияи кинетикӣ ва потенсиалӣ. Хуб, энергияи кинетикӣ чунин таъсир меёбад. Яъне ки Е кинетический, энергияи кинетикӣ баробари масса зарби суръат дар квадрат тақсими 2. ин ҳаст формулаи энергияи кинетикӣ. Энергияи кинетикӣ ин энергияи ҳаракат мебошад. Энергияи ҳаракат. Хуб, дар ёд гиред. Кинетика ин ҳаракат мебошад. К ин кинетика. Ва энергияи ҳаракат мебошад. Хуб, чӣ гуфта шудааст? Массаш варзишгаро 60 килограмм, суръаташ 3 метр тақсими сония. Энергияи кинетикиро ёбед, яъне ки 60 килоро мемонем ва боз бо ҳамроҳи шумо 3 дар квадрат аст тақсими 2 мешавад. 2 ҳаст дар ин ҷо, так секреассиони 9 мешавад ва 60ро ба 2 тақсим кардем агар 30 мешавад ва мешавад 9 зарби 3 27 270 ҷоул мешавад. Яъне ки энергияи кинетикии варзишгар 270 ҷоул аст ва D-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Хуб, ин буд машқи чанд? Машқи 142. Машқи 142 буд. Машқи 142 буд. Хуб, бибинед. Так, 60 килограмм бо мондем, 9 шуд ва тақсими 2. Хуб, ҳамаш тури. Мегузарем ба машқи 143. Так, дар машқи 143 омадааст. Ду варзишгари массаи ҳар якашон 50 килограмм бо суръатҳои мувофиқанд 2 метр тақсими сония ва 4 метр тақсими сония дар иддаи истоданд. Энергияи кинетикии варзишгари дуюм аз энергияи кинетикии варзишгари якум чанд маротиба зиёд аст? Яъне ки Е кинетикии дуюм варзишгар тақсими Е кинетикии якум варзишгар мешавад. Ва дар ин ҷо мемонем Е кинетикии дуюм варзишгар, яъне ки дар ин ҷо боштагар ҳамагӣ
масаҳояшон якхел аст, дар ин ҷо суръаташон фарқ мекунад. V2 мешавад, дар ин ҷо зарб мемонем, дуюм касрро чапана навистем, якум касрро ба ҳолати худ ва m мешавад V1 квадрат баробар 2 ба 2 ихтисор мешавад, m ба n ихтисор мешавад, танҳо мемонад V2 квадрат ва V1 квадрат. Ва дар ин ҷо мемонем V2 боштагар 4 аст, 4 квадрат тақсими 2 квадрат ва ин мешавад 4 тақсими 2 ва 2 дар квадрат мешавад 4 маротиба. Хуб, ва ин мешавад ҷавоби А. ҷавоби Аро бо ҳамроҳи шумо дар машқи 143 интихоб мекунем. Хуб, мегузарем ба машқи 144. Энергияи кинетикии дучархаронро ёбед. Массаи дучархарон ба эътибор нагиред. Яъне ки мо танҳо бояд ба массаи варзишгар эътибор диҳем. Ва ин мешавад машқи 144. Энергияи кинетикӣ баробар аст ба m квадрат v квадрат тақсими 2. Хуб, ва mро мемонем 40 кило ва 25 аст. 5ро ба квадрат гардонем ва тақсими 2. хуб, мешавад инро ба ин ихтисор кардем 20 мемонад ва 20 дар 25 ин мешавад 50 ва боз ноли дига дорад 50 ҷоул. Яъне ки 500 ҷоул мешавад дар ниҳон ва церо бо ҳамроҳи шумо варианти церо интихоб мекунем ва ҷавоб С аст. Мегузарем ба машқи 145. Ба машқи 145 мегузарем. Энергияи кинетикии варзишгарро ёбед. Яъне ки боз ҳамин формула. хуб, мондем 4 зарби 40 тақсими 2 ихтисор мешавад 2 80 яъне ки чанд мешавад 80 ҷоул мешавад ва 80 ҷоулро дар варианти С бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. хуб, дар ҳамин ҷо мо дарсро ба охир мерасонем. То дарсҳои оянда хайр, назм монед.